سلام دوستان عزیز، این دفعه مسئله 135 گیریم که رو حل میکنیم. شرطش چنین است: مسای автомобили сабукрав 2 тонна از اون автомобили боркаш бошад 8 тонна است. қувваи кашиши автомобили боркаш назар ба қувваи кашиши автомобили сабукрав 2 маротиба зиёд мебошад. шитоби ин автомобилҳоро муқоиса кунед. масъалаи 135 аз римкевич. ما داده شده است رو ترتیب میدهیم. 135 داده شده است و مسای автомобили сабукрав 2 тонна. امی 1 برابر 2 تونна. از اون автомобили боркаш 8 тонна. مسای автомобили боркаш امی 2 8 тонна. қувваи кашиши автомобили боркаш назар ба қувваи кашиши автомобили сабукрав 2 маротиба зиёд мебошад. яъне F2 автомобили боркаш назар ба F1 аз автомобили сабукрав 2 маротиба зиёд мебошанд. шитоби ин автомобилҳоро муқоиса кунед. мо менависем ки шитоби мисол автомобили сабукрав назар ба шитоби автомобили боркаш чанд маротиба калон аст. онҳоро муқоиса менамоем, яъне нисбати онҳоро меёбем. пас ҳал. мувофиқи қонуни дуюми Ньютон, F баробари M зарби A мебошад. пас мо менависем F1 баробари M1 зарби A1, F2 баробари M2 зарби A2. F1 қувваи автомобили сабукрав ва F2 қувваи автомобили боркаш. мо бояд шитоби онҳоро муқоиса намоем. пас аз инҷо A1 ро меёбем. A1 баробар аст ба F1 тақсими M1. аз формулаи 2 A2 ро меёбем. A2 баробар мешавад ба F2 тақсими M2. мо бояд нисбати A1 ва A2 ро ёбем. пас менависам A1 тақсими A2 баробари F1 тақсими M1 тақсими F2 тақсими M2 баробари ду касро мо ба ҳамдигар тақсим менамоем. пас чӣ хеле ки аз математика мо медонем касри аввалро бетағйир мегузорем ва тақсимро бошад дар ҷояш зарб менависем, касри дуюмро бошад чапа мегардонем. M2 тақсими тақсими F2 M2 тақсими F2 баробари касрҳоро мо дуруст нависем. акнун F1 тақсими F2 дар як тараф менависем, зарб боз M2 тақсими M1 баробари аз ин тараф баробариро менависам. баробар F1 тақсими F2. мо мебинем ки F2 тақсими F1 баробари 2 аст. пас F1 тақсими F2 ин 1 тақсими 2 мешавад. 1 тақсими 2 зарби M2 тақсим M1. дар ҷои M2 8 тонна мегузорем, дар ҷои M1 2 тонна. тонна бо тонна ихтисор мешаванд. 8 тақсими 2 4, 4 тақсими 2 2. яъне шитоби A1 назар ба A2 2 маротиба зиёд аст. A1 шитоби автомобили сабукрав аст.
یعنی شتاب автомобили сабукрав назар ба шитоби автомобили боркаш 2 маротиба зиёд мешавад, агар ҳамин шартҳо иҷро шаванд. яъне агар массааш 4 маротиба хурд бошад ва қувваи кашишаш ҳам 2 маротиба хурд бошад, шитобаш 2 маротиба калон мегардад. ин буд масъалаи 135 аз Римкевич.